ассалому алайкум бинандагони арзманд. ин барномаи мустақими салом Хуҷанд аст. Барномаро идома медиҳем ва чӣ тавре шумо огоҳ ҳастед, ҳар субҳи рӯзи панҷшанбе мо махсус бахши мусоҳиба дорем бо коршиноси доимии барнома Рустам Раҳматуллох. хуш омадед ба барномаи мустақими салом Хуҷанд. ёдовар мешавем ки Рустам Раҳматуллох бизнес тренер, мушовири молиявӣ, роҳбари маркази рушди инсон само дар вилояти Суғ, соҳибкори муваффақ ва шахси фаъоли ҷамъиятӣ ҳастанд. ин субҳ низ мо чӣ тавре дар барномаи гузашта ваъда дода будем, мавзӯъро интихоб кардем ки он ҳам бошад урфу одатҳои мо ва таъсири он ба муваффақият. чӣ гуфтанӣ доред оғозан? Ассалому алайкум бинандагони азиз, пеш аз ҳама ба шумо рӯзи пурбароро орзумандам. Саломату сарбаланд бошед. дафъаи гузашта хеле ки мо маслиҳат карда будем нисбати урфу одатҳо сухан гуфта бошем. албатта дар мардуми мо бисёр урфу одатҳои хуб ҳаст. ин ҳам бошад пеш аз ҳама эҳтироми падару модар. дар ҳар як халқу миллат худаш мувофиқ урфу одат дорад, менталитети худ дорад ва бузургии халқи мо ҳамин аст ки пеш аз ҳама гиромидошти калонсолон, падару модар, новобаста аз он ки дар оила калонсол ҳастанд, ҳурматишон дар баланд аст. ва инчунин дар халқи мо урфу одат аст ки барои фарзандон тарбияи хуб медиҳанд. ин чиз бештар аҳамият медиҳанд барои тарбия. ва инчунин ман гуфтанӣ ҳастам ки халқи мо бисёр хуб иқдоми хубаш аз он аст ки барои фарзандон, барои онҳо, барои оила бунёд карданашон хона месозанд, хона гирифта медиҳанд, яъне таъмин кардан бо хона кӯшиш карда гирифта медиҳанд. ва инчунин ман гуфтанӣ ҳастам ки умуман халқи мо аз меҳнат наметарсад. бисёр халқи меҳнаткаш аст, аз кор наметашанд. то ҳатто мана дида истодаем ки дар бисёр иншоотҳои калон ҳатто 2 смена 3 смена кор мекунанд ва умуман халқи мо аз меҳнат наметарсанд. ва инчунин гуфтам ки таърихи бузург дорем ки мо ҳамаи ин бузургони мо он ашъоре ки ба мо монда гузаштаанд аз он хонда мо амал карда истодаем ки барои манфиати кор аст. дуруст, ташаккури зиёд. шумо 2-3-4-5 он урфу одатҳое баён намудед ки бештар ҷиҳати мусбит доранд. яъне мо меҳру самимият, меҳрубонӣ дар тарбия аз калон то хурд, масъулияти зиёди волидайн нисбати фарзанд то он даме ки ба балоғат мерасад, пас аз он барои роҳ андозӣ кардани ҳаёти мустақили он ва дигар чизе гуфтед. мо осору ашъори хеле пурғановати бузургонро дорем ки аз он, яъне мо мардуми хонанда ҳастем. дуруст, хонанда ҳастем ва ин ҳамаи ин омилҳо барои муваффақ шудан далолат мекунанд. албатта кун вақте ки дар куҷо намуна бошад дар он ҷо минусаш ҳам ҳаст, яъне урфу одатҳое ки ҷиҳати манфӣ ва мусбит дорад. мо мумкин ҳамон чиза нафаҳмида, надониста ба ҳамин роҳ рафта мемонем ки ин боиси пеш нарафтани мо мешавад. масалан мисол бадгумонӣ ҳаст. бадгумонӣ яъне имрӯз бинед ки кадом вақт ба одам пеш мерад кай ки якдигар фаҳмӣ бошад, нофаҳмида нисбати якдигар бадгумонӣ мекунем ё дар оилаҳо баъзе додар ба додар нисбати якдигар ногапӣ ҳастанд, додар бо хоҳар ҳастанд. як кӯчак ягон гап мегузарад, ҳамин чизро гирифта мо ҳаёти худро рангашро дигар мекунем, мушкилтар мекунем ки ин дар халқи мо ҳаст. мо хоҳем ки агар пешрафт бошем, муваффақ бошем дар зиндагӣ, якҷоя кор карданро, якҷоя фикр карданро мо бояд омӯзем. дар куҷое ки аҳлигӣ ҳаст, дар он ҷо пешравӣ ҳаст. ва инчунин дар мо дар бисёр баъзе мардум бахилӣ мекунанд, яъне намехоҳанд ки ҳамсои худ муваффақияти шахси дигарро дида наметавонанд, яъне барои чӣ ваянда ҳаст манада низ. акун ина бинед ки ҳама мебинад ки қуллаи кӯҳба биромдаги шахса, лекин бо кадом роҳ биромад? вай аз поин биромадааст, вай аз боло намеафтад қуллаи кӯҳ. яъне мо барои муваффақияташ бахилӣ мекунем, лекин роҳи вай биам бахилӣ кунем, ана вай роҳи вай
мушкили роҳ ҳаст ки барои қулла баромадан. Барои мо хоҳем ки пешравсем, албатта ин чизҳоро аз байд бояд бурорад. Акун аз ки пеш аз ҳама манфиату фоида мерасад аз он шахсе ки имрӯз доротар ҳаст, имконияташ бисёртар ҳаст. Мо тавонем ки ҳар новобаста аз ҳамин хешу табор, ҷанҳои худ, ҳамсоҳаи худ бо сухани худ, бо амали худ кӯмак расонем ки онҳо муваффақ шаванд, яъне онҳо бой шаванд, ба давлат шаванд. Ба он шахс метавонад минбаъд ба дигар касҳо кӯмаки худро расонда бошад. Ташаккур. мо шартан гӯем бо ҳисоби мона ба чанд нафар барои муваффақ шудан кӯмак расонем, худа мо гӯем инсони сарватманд мешавем. акун ина бинед, ҳарчи бештар ки шумо кӯмак расонда бошед, агар ина бинед шумо тавонед ки 10 нафар аз оилаи худ ё аз гирду атрофи худ даромади онҳо якмоҳина 10,000 сомон, 20,000 сомон бошад, 10 нафар аллакай 200,000 сомон даромадаш аст. вақте ки бо воситаи шумо он кас пешсаф шуд, онҳо албатта ба шумо миннатдор ҳастанд. он вақте ки ба шумо маблағ лозим мешад, онҳо тариқ намедоранд, медонанд ки бо масъулияти шумо, бо кӯмаки шумо он кас пешраф шуд. ҳамин чизро мо бояд тарбия кунем. акнун имрӯз ина бинед ки дар оилаҳо баъзе фарзандон вай мегӯянд бисёр вай гений бисёр донишманд ҳаст ки яке аз фарзандон мешавад, фавқулода ҳаст ки ҳамин шахсҳоро мо ёфта тарбия кунем ки онҳо дигар касро аз пушти худ бурдатонанд. то ҳатто ҳамин туркҳо чӣ мекарданд ки як иқтидомошон будааст ки ҳамин новобаста аз ҳамин оила ва як нафар мисол кӯдаки 15 солами 20 солами ақлу фаҳмишаш дигар бошад, ҳамон ба такя карда аз ҳамон маслиҳат мепурсидагӣ мешуданд. фақат бештар ҳамонро барои дониш омӯхтану тарбия кардан машғул мешаванд ки ӯ бояд дигар шахсият, яъне дигар аъзои оиларо аз қафои худ бурдатонад. яъне лидери оиларо ёфта ба он бештар аҳамият медиҳанд ки ӯ рушд кунад. яъне ин боз ҳамон урфу одати чандон ғайри хубе ки шумо гуфтед, мо муваффақияти касро дида наметавонем. дуруст. як намунаи одати мо ба хотир омад, чаро мо маблағи касро ҳисоб карданро дӯст медорем ва таъсири он чӣ гуна аст? албатта бисёр вақт мо маблағи касро ҳисоб мекунем, чӣ қадар даромади онро ҳисоб мекунем ва бехабар аз он ҳастем ки мо худомо ба чӣ ноил шудем. албатта ин корҳои нодуруст аст. мо бояд аз ин корҳо даст кашем ва бояд кӯшиш кунем ки худомо бештар маблағ кор мекарда кишем. бо кадом роҳ? пеш аз ҳама бо гирифтани дониши молиявӣ, пеш аз ҳама бо фикр кардан, бо меҳнатҳои фикрӣ маблағ ёфтан мо бештар аҳамият дим ва чӣ кунем. ва имрӯз ина бинед ки ба як урфу одате ҳаст ки мо шармгин ҳастем. вақте ки ба мо ягон чиз лозим аст, рафта пурсидан нисбатан аз он одаме ки донотар ҳаст шарм медорем. яъне дар фикри мо ҳазор фикрҳо мебиёд ки ман рафта пурсам чӣ мегӯяд, ман чӣ хел рафта мепурсам ва кӣ шудааст худаш. яъне камтар ғурур ҳаст ки моя медорад. яъне мо ғурури баланд ҳам дорем. албатта ҳам шармгин ҳастем, ҳам ғурур дорем ки вай кӣ шудааст. ина бинед ки мо ҳамун чиз ба вақт гум мекунем, маблағ гум мекунем, пешбон мехӯрем, леки рафта пурсидан ба шарм медорем ё ғуруро мо баланд ки ҳамин чиз моя медорад. анаку ина бинед ки агар мо ягон чиз лозим бошад мо рафта пурсем нисбатан одаме ки донотар ҳаст, доротар ҳаст, ва ҳам хурсанд мешавад ки аз ман омда маслиҳат пурсид. яъне он шахсе ки ин дорогии он тавониша вақтша гум карда ноил шудааст, маблағаша гум карда ноил шудааст, ба мо муфт ҳамту бепул метиҳад. лекин мо ҳамин чиз биам қудрат намекунем ки рафта пурсем, маслиҳат гирем. ин чизам бисёр манфиат мусбит аст, барои пешравии мо халал мерасонад. манфӣ аст. ғурур, дар бораи ғурур гап зед ва шарм хеле як тазоди аҷиб аст, парадокс аст ки мо ҳам шармгин ҳастем, ҳам ғуруро мо боло ҳаст. дуруст. хоб, боз як тазоди дигар. мо мардуми дорои осору ашъори ниёгон ҳастем. инро медонем. мо мардуми хонанда ҳастем аз як ҷониб. аз дигар ҷониб мо чандон ҳаст ки то як андоза меҳнати фикриро дӯст намедорем. чаро? акун ворисҷон бинед ки илмомӯзӣ
баъзе нафарҳо барои илмуомӯзиро барои ҳамчун худнамоиштӣ. Масалан ина бинед ки имрӯз донишҷӯён ҳамашон донишҷӯ, лекин на ҳар кас миқдори камашон донишҷӯи ҳақиқӣ ҳастанд. яъне дарси дуруст намехонанд, унвони донишҷӯӣ доранд, лекин вақти қимати худро гум карда истодаанд, яъне аз ҳамунҷа манфиат гирифта натониста истодаанд. ва инчунин ина бинед ки илмомӯзӣ барои гирифтани маълумот не. Рустам мегӯяд ки учиться для того, чтобы измениться. Яъне дониши мо, дониши гирифтаги мо бояд амал кунем, дигаргун шавем, дигар шавем, яъне беҳтару хубтар шавем. Фақат барои гирифтани маълумот, барои майна не. Майне ки мо илм мегирем, амал мекунем, вай ба мо манфиат медиҳад. Ҳамин чиз кам монда. Илмо мегирем, лекин амаламо аз ҳамун гирифтани донишамо дур аст. Ташаккур. ин як боз масъалаи дигар аст ки илмро гирифта онро дар куҷо мавриди амал қарор диҳем. Шояд донишҷӯҳо ба ин савол пеши онҳо омада бошад, агар моро тамошо доранд. Боз чӣ ҷиҳатҳои мусбии менталитети мо барои муваффақияти мо ҳаст? Ҷиҳатҳои хуб. ҷиҳатҳои хуб бисёр аст. хеле ки ман дар боло гуфтам, бисёр мо аз ҳарому ҳалиш мисол аз ҳаққи кас худдорӣ мекунем. Яъне мо дини мубини исломе ки ҳаст, мо ҳаққи касро хӯрдан ба фикр мекунем ё намекунем. Он шахсоне ки имрӯз он шахсони номуваффақ ки ҳастанд, ки пеш аз ҳама дурӯғ мегӯянд, бадгумон ҳастанд ва ба амонати кас хиёнат мекунанд. Анин шахсҳо пеш намераванд. Албатта он шахсоне ки имрӯз ин чорчӯбиро риоя мекунанд, муваффақ шуда истоданд. Яъне ҳамин дини мо беҳтарин дин аст ки моя аз бисёр чизҳо моя илмӣ медорад. Вақте ки мо бо ҳамин зиндагиё мо ҳамчун дини ислом амалӣ мекунем. Ташаккури зиёд. бинандагони арҷманд, ёдовар мешавем мусоҳиби мо Рустам Раҳматуллох, бизнес тренер, мушовири молиявӣ, роҳбари маркази рушди инсон само дар вилояти Суғд, соҳибкори муваффақ, шахси фаъоли ҷамъиятӣ ҳастанд. Фурсати мо камтар имрӯз муҷазтар шуд, вале мо суҳбатро идома медиҳем. Албатта дар бахши робита моро тамошо кунед. ҳамзамон ҳам бинандагон ба шумо савол медиҳанд, ҳам мо. Бинобар ин чун медонем шумо омода ҳастед. Пас аз бахши тиҷоратии реклама моро тамошо кунед.